Пас он гаҳ Сом аз пайи пури хеш, ҳунарҳои шоҳон биёвард пеш. Ҷаҳондидагонро зи кишвар бихонд, суханҳои боиста чанде биронд. Чунин гуфт бо номвар бихрадон, ки эй пок ва ҳушёрдил мӯбадон, чунин аст фармони бедор шоҳ, ки лашкар ҳаме ронд бояд бар оҳ. Сӯи гургсорон ва мозандарон, ҳаме ронд хоҳам сипоҳи гарон. Бимонад ба назди шумо ин писар, ки ҳамтои ҷон аст ва хуни ҷигар. Ба гоҳи ҷавонӣ ва кандоварӣ, яке беҳуда сохтам доварӣ. Писар дод Яздон биандохтам, зи бедонишӣ арҷ нашнохтам. Гаронмоя Симурғ бардошташ, ҷаҳонофарин хор нагзошташ. Маро хор буд мурғро арҷманд, бипарвард то шуд чу сарве баланд. Чу ҳангоми бахшоиш омад фароз, ҷаҳондор Яздон ба ман дод боз. Бидонед ки ин ёдгори ман аст, ба назди шумо зинҳори ман аст. Шуморо супурдам ба омӯхтан, равонаш аз ҳунарҳо барафрӯхтан. Гиромиш доред ва пандаш диҳед, ҳамон рой ва роҳи баландаш диҳед. Ки ман рафт хоҳам ба фармони шоҳ, сӯи душманон бо сарони сипоҳ. Сӯи Зол кард он гаҳ Сом рӯй, ки дод ва диҳиш гир ва ором ҷӯй. Чунон дон ки Зобулстон хони туст, ҷаҳон сар ба сар зери фармони туст. Туро хону мон бояд ободтар, дили дӯстдорон ба ту шодтар. Калиди дари ганҷҳо пеши туст, дилам шод ва ғамгин ба кам беши туст. Дили равшанат ҳарчи хоҳад ба кор, ба ҷой ор аз базму аз корзор. Басом он гаҳ гуфт Золи ҷавон, ки чун зист хоҳам ман дар тавон. Касе бо гунаҳ гар зи модар бизод, ман онам сазад гар бинолам ба дод. Ҷудо бештар зин куҷо доштӣ, мадорам ки омад гаҳе оштӣ. Гаҳ зери чанголи мурғ андарун, чамидан ба хок ва мазидан ба хун. Куномам нишаст омад ва мурғ ёр, бад-он гаҳ ки будам зи мурғон шумор. Кунун дур гаштам зи Парвардигор, чунин парваронад маро рӯзгор. Зи гул баҳраи ман ҷуз аз хор нест, бад-ин бо ҷаҳондор пайкор нест. Бад-ӯ гуфт пардохтан дил сазост, бипардоз ва баргӯй ҳарчат ҳавост. Ситорашумор марди ахтаргарой, чунин рой зад з ахтари некрой, ки эдар туро бошад оромгоҳ, ҳамедар сипоҳу ҳамедар кулоҳ. Гузар нест аз ҳукми гардон сипеҳр, ҳамедар бибоядат густард меҳр. Кунун гирди хеш андар овар гурӯҳ, саворону мардони донишпажӯҳ. Биомӯзу бишнав зи ҳар донише, биёбӣ зи ҳар донише ромише. Зи хурду зи бахшиш маясой ҳеҷ, ҳама донишу дод додан басеҷ. Бигуфт ину бархост овои хуст, замин оҳанин шуд, ҳаво обнӯст. Хурӯшидани зангу ҳиндӣ дарой, баромад зи даҳлези пардасарой. Сипаҳбад сӯи ҷанг бинҳод рӯй, або лашкаре сохта ҷангҷӯй. Бишуд Зол бо ӯ ду манзил ба роҳ, бадон то падар чун гузорад сипоҳ. Падар Золро танг дар бар гирифт, шигифтӣ хурӯшидан андар гирифт. Ҳаме Золро дида дар хун нишонд, ба рух бар ҳаме хуни дил барфишонд. Бифармуд то боз гардад зи роҳ, шавад шоддил сӯи тахту кулоҳ. Биомад пурандеша дастони Сом, ки то чун зияд бепадар шодком. Нишаст аз бари номвар тахти оҷ, ба сар барниҳод он фурӯзанда тоҷ. Або ёраву гурзаи говсар, або тавқи заррину заррин камар. Зи ҳар кишваре мӯбадонро бихонд, пажӯҳид ҳар чизу ҳар гуна ронд. Ситорашиносону диноварон, саворони ҷангию киноварон, шабу рӯз буданд бо ӯ ба ҳам, заданди ҳаме рой бар бешу кам. Чунон гашт зол аз бас омӯхтан, ки гуфти ситора аст аз афрӯхтан. Барою ба дониш ба ҷое расид, ки чун хештан дар ҷаҳон кас надид. Ба ҷое расонид кори ҷаҳон, казу достонҳо заданди меҳон. Зи хубиш хира шуди марду зан, чу диди шуданди бар ӯ анҷуман. Ҳар он кас ки наздик ё дур буд, гумон мушк бурданд, кофур буд.